дар дунёи мо бисёр ҳастанд он чизҳои ғайриоддие ки мо ба чашми оддӣ дида наметавонем. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои доҳшатоваре омода сохтам ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. аммо пеш аз сар кардани ролик дӯстон ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. дар бораи ин ҷои даҳшатнок овозаҳо хело ҳам зиёд аст. гӯёе ки дар замонҳои пеш дар ин ҷо як занро бо либосҳои сафед поезд зер карда мегузарад ва аз ҳамон замон то ин замон ин зан ягон одамро намемонад ки дар шаби ба ин ҷо гузарад. баъдан ин ҷавонҳо камераи худро гирён карда бо ин раҳи поезд рафтан мегиранд ва камтар баъд аз роҳи онҳо як чизи хелом аҷиб ба мисли зан мебарояд бо либосҳои сафед ва ин чиз дар назари онҳо якчанд сония метобад, баъдан нопадид мешавад. Atrás de mim aqui, mano. Olha lá, tá passando a linha de volta, mano. Olha lá. Mano do céu, pessoal. Olha só isso, cara. Pera, não bate tua lanterna lá, mano. Não bate, mano. Deixa eu bater a minha, cara. Olha, pessoal. Olha lá, ó. Mano do céu. Viu? Vamos caminhar aí, ó, tipo pra cima, cara. Tem moral ou não? Parece que não tá bom, né, mano? соҳиби ин ролик худаш мегӯяд ки ман дар аввал ба ин гуна ҳодисаҳо умуман боварӣ надоштам, лек баъд аз оне ки ман инро бо ду чашми худам дидам, каме ҳам бошад ба фикр фурӯ рафтам ва комментаторони ҳамин ролик ба ду қисм ҷудо шуданд. якеашон мегуфт ин ролик сохта аст, аммо дигарашон бошад мегуфт дар ин камера дар ҳақиқат ҷин худашро намудор кардааст. лек ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ин видеоро бошад дӯстон чӣ хеле ки мо дида истодаем, як кӯдак ба навор гирифтааст. ин кӯдак худаш мегӯяд ки ба фикри ман дар вақтҳои охир дар хонаи мо дамавой ҷойгир шудааст, барои он ки ӯ ҳар шаб аз худ садоҳои хелом аҷиб мебаровард ва ҳамаи ин ашёҳои хонаро мешикаст ва дар ин шаб бошад ин дамавой аз дигар комната садои кӯдакеро мекард ки ин садо хелом тарснок буд. ин кӯдак худаш мегӯяд ки волидайнам ба ман бовар намекунанд ва мегӯянд ин ҳамааш дурӯғ аст ва ту аз худ хаёлот мебофӣ ва бисёре аз одамҳо мегӯянд ки мумкин аст ки ин дамавой на балки полтургейст бошад ва метавонад ба аъзоёни ҳамин оила зарари ҷиддӣ расонад. ду ҷавон дар шабе дар даруни як парк ролике ба навор гирифта истода буданд, аммо якчанд вақт пас онҳо на он қадар аз худашон дур як чизи хелом аҷибро ба мисли зан мебинанд, лекин ин чиз хелом хароб аст ва аз худаш як садои хелом аҷибро мебаровард ва механдид. That's the thing. Hello? We're not afraid of you. That's the thing, bro. That's the freaking thing. But what is it doing? It's literally just standing there. Hello? What are you? Bro, where's my ghost meter? Oh my god, I forgot it in the car. Bro, I forgot in the car. Bro, what the Bro, what do you mean the other way? Look! There's an alley down that way. Yo, my camera's going blurry. Yo, what the frick is that thing? Hello? We're not afraid of you. I am not afraid of you. Oh my god, bro, what the fuck?
дар аввал ин ҷавонҳо хелом зиёд тарсиданд ва баъдан фикр карданд ки кӯдакҳои ин ҷо метавонанд бо онҳо пранк кунад. лек дӯстон, ба фикри шумо чӣ? ин видеоро боша дӯстон, якчанд блогерҳо дар як ҷои кӯҳна ба наво гирифтанд. онҳо худашон мегӯянд ки вақте ки мо ба ин ҷо даромадем, дар якумин комнатаи он ҷо як зан бо либосҳои сафед нишаста буд ва худашро ба ҳар тараф тоб медод, гӯё ин ки ба даруни ӯ чизе даромада бошад. худи ин ҷавонҳо мегӯянд ки мо баъд аз ин ҳодиса дигар ба худамон намеоем ва хело ҳам зиёд тарсидаем. аммо одамоне пайдо мешавад мегӯянд ки ин ролик сохта шудааст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.